Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорен. Ҳаматонда ҳурмат, раҳмат барои дастгирии канал, барои бовар кардан, билет гирифтан, барои ҳар як сухани хуб, барои ҳамаш. Дар аэропорти Внуково қарор дорем, хостем камтарак шуморо ай вазъият, ай нарх навои билет ва бародарое ки билет гирифтагем. Рости бародар омадани набудам ирӯз Внуково якада сухан карда будам, бо гуфта будам ки рӯзи парвоз занг бизан бугӯ ака сухан карда буди ки миём, рӯи худира ме ака хестем омадем ва аэропорти Внуково душанбе парвоз мекунад. Чӣ хеле ки ӯ видеома дида будам бисёриҳо, шояд баъзеҳо надида бошанд, ЮТР тест напрсидест, Урал намепрса. Аз Сомон Айрам гузашта рафтестиян, бисёри компанияҳо напрсидестиян вариантҳои хуб шидагиай. Ва як чиз дига ки дар охири видеом, мисолан видеоро тамошо кардем, охирашда бародарое ки Турсия роӣ кардагим, барои граница пересекат карда рафта омадан, гуфта будам ки видео канал роӣ кунам, видео роӣ кардагиан, ӯро мемонам. Ва нафарое ки штраф доштанд, кредити телефон доштанд, гуфтам ака дар Тоҷикистон расидем, мада видео роӣ куне, ваям иншааллоҳ охири видеода мемонам. Нарх навои билет кадоме ки билет гирай, номеро дар ҳар як видео комментарияда ҳаст. Телефон мекуне, иншааллоҳ хидмам набошум, апай азиза ё ки додару Муртазо иншааллоҳ ҷавоб метиҳад ва билетотонро мегирем бе ташвиш. Номеро ки 5693 ки мемонам то ҳамин рӯза одам роӣ кардем, шукри Аллоҳ, ягон проблема нашидай. ва аи акаҳо якам тарак маълумот мепарсем барои хитон. Салому алейкум ака. Алейкум ассалом. Хуби таинҷи ака? Зинда боше, саломат боше. Киҷо парвоз дори ака? Насиб карда боша бо хости худованд, бо дастгирии шумо бародарҷон. Хоб соати 22 ҳамҷа билетамон нам гуфтага ки ҳамин насиб ай ҳафт регистратсия гуфтага насиб карда боша Внуково душанбе. Внуково душанбе ака тест спорди. Рости гап наспордам, чунки шумо дар WhatsApp наисте ки мақсад тест дар кор нест. Ана унҷа да регистратсия сар мешава, пеши рейс да навистага ки тест на COVID-19 не требуется, дар кор нест. Саломат боше, саломат боше. Билет чанд харида будем ака? Рости гап 2 январ буд, билет гирифтанмон 13000 будан. 13000 ва баъдан ба фикрам ки худ бо як одами дигарам. Бо як ҷани дигарам гирифтам. Рости гап уштахай 11200 буд, ҳамин хел буд. 11200. Арноши рози ҳамин хел омад ки то 8000 7000 ам гирифтем. Ай тараф рафтам. Рости гап Абдуллоҷон як чизае ки раҳи мо ҳам херае ҳаст ки шояд ки ман мебиомадам худмаму шаврӯз мегирифтам, шояд ки 13000 намегирифтам, зиёдтар айвай мегирифтам. Дастгирои шуморо мо бениҳоят хурсанд шидем ки шумо ҳастед, ҳам хел мардбачаҳои тоҷик ҳастанд ки бояд занги телефонӣ корои моро иншааллоҳ ки буд кардаест. баъзе одамҳое ҳастанд моро меган ака ки шумо чӣ дар корен, мега худмон пул дошта бошем мерем билетам мехарем. Лекин дар назар намегиранд ки баъзе одамҳое ҳастанд ки мисол ман худам ака дар металлолом кор мекардам, 3 моҳ ай ҳамун территория буромадагӣ нестам ака. Майли ама як бор дига я апашка худам дар Внуковоям занг мезана операторумда, мега ки ака мега ман ҳеҷ чӯя намефаҳмам. Зангш мезанам, мегум киҷо даи, мега ман регистратсия гузаштам. Регистратсия иҷай ку вай просто дара дуромадагӣ проверка мекунад, ҳавай хело регистр. Ҳастай одамое ки намефаҳманд. Мегин имҷа бора регистратсия конечно, конечно. ва мардум баъд ай билет дака даволни мисол ман гуфта истодам ки ҳами аймун ҷои корхонае ки мо ҳастай то шаҳре ки зиндагӣ мекунем, шаҳреш ки ҳастай петушкӣ будам ҷа то шаҳр ахираш 37 километр ай буромадани мо аллакай расход буд барои мора. вақте ки шумо да занг задем, шумо дархости моро хуб қабул карде, мо бениҳоят хурсанд шудем. Абдуллоҷон ахир як чира гуфтанӣ ҳастам ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуме ки муъмину мусулмон ҳастанд, ҳамчун ба мусулмонӣ ҳамин бачаҳо ки бибинед ки ришаш худаш як чиай як зебидаги ҳаст, ай худаш таки муъмини мусулмон да иншааллоҳ ки одам бояд ки дурӯғ набуроя, бовар мекунам. Чӣ гуфт ба гапаш истод, билет тахай мақсад электрони гуфтан, электрони равон кардан, як ҷанамдам гирифтагӣ ҳастам. абишат кардан ки ҳамҷа соатҳои 5 ба 6 худода шукр хай дер накарда омада расидан. касе ки ай дасташ меоя, мо суханои ноҷо намегӯям ки лайка ба шита бзананд, кӯшиш кунанд ки лайкҳои хита дареғ надоранд. бародарам мешиносен Абдуллоҷон. фақат як чиро гуфтанӣ ҳастам ки ман Саломов Акобир Зокирович ҳастам. кадом мардуме ки маро мешиносанд, на танҳо шаҳр, дар ноҳияе ки хуб мешиносен, ман лайкҳои шуморо ман интизорум дар канали ҳамин додар. хуб, Абдулло Тиҷи. гап нестай, главни ҳамин гапа да гуфти акаҷон, боварӣ ҳолатое мешид ки ман ба худам виноват набудам. Даъним хали ҳолате мешид ки ягон ҷо билетиш мегирифтам, ай причинаи пассажир
мисол намемондан дар рейс бигзара ба худо қасама айкисаи худам мебировардам медодам ки нага ки ҳамин одам мисол номаш сиёҳ накунад ҳолатҳои бад мисол бовар мекунанд мода билет мегиранд гуфтем ҳам гапҳо ҳаракат мекунем ки номон сиёҳ нашав ва шукри аллоҳ ҳамин қаводаам роӣ кардагием проблема шудаги нест барои ҳар як мардуми тоҷик ҳар як нафаре ки видеоро тамошо мекунад ҳар як нафаре ки барои як мақсад ғарибӣ омадагия ягон сухан мегӯяд ка гуфтанӣ ҳастам ки ҳар муъмини мусулмоне ки ҳар як нафаре ки чӣ мусулмон бошад чӣ дигар нафар бошад чӣ фикрҳои тозае ки дорад дар дил шояд ки худованд ба нияти нек омадагӣ бошад ниятҳошонро бирасанд бо соқу саломат ба ватани худ бар бигарданд тоҷикистони худмона ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунанд агар ҳамин қадар шаҳрҳои базеб да мегардем ҳамин қадар аэропортҳои беҳтарин да мегардем лекин аэропортҳои мо гуфти гапо айё кам боша агар мисол шароитшон камам ки боша фақат мо як чира фаромӯш накунем бояд ки мо тоҷикем бо тоҷикистон зиндаем фаромӯш накунем ира зинда боша ҳаматон худат ака рости напарсидем дар пешаи видео провожат омадаги ё ки билет хидмат тамошо мекарди ака гоҳ-гоҳ лайка мемонди иштам гоҳ-гоҳ ҳама вақт барои мардуми тоҷики муҳоҷир ягон чӣ мегӣ зинда бошанд зинда бошанд ҳамеша бо сари баланд пеши падар модарошон баргарданд ватан бале бародарҷон ҳамҷодем иншаллоҳ дига такрорам шава мега ки ҳар хори ватан зи тахти сулаймон беҳтарай барои ҳамин мо ҳамеша хоки ватан агарчи 10 моҳ ки дар ватан ҳузур надошта бошем ҳам имрӯз мо хирсанд ауне ҳастем ки ҳамин бо дастгирии ҳамин бародар мо ташвиш накашида то ҳаминҷо омада расидем иншааллоҳ умедаи худованд дорем ки бо ҳавопаймо боша бо кадом роҳе ки набоша парвардигор соқ саломат бурда мерасонамонаву фақат бародарам ман гуфтанӣ ҳастам ки гуфта будумш ки як салом кунам хати ин як саломи худа мекунему доим як мекунем ки сарбаланд боши ҳамеша пешра касе ки дар ҳаққи ҳамин бародар гапи ноҷо гап мезана шояд ки ӯ ай бефаҳмии ӯ нафар ҳастай айё ғамгин нашавду дар чунки мега ки паси подшоҳ сад гапай фақат гуфтаи содам ки софдилию некдилии шумо ҳамеша зиёд шававу боз айда пешрав боши пештар боши иншаллоҳ суханои беҳтарин дорӣ туюм да файрод мекунам номро сахра гап нест акаҷон боше акаҷон бори дигар такрорам ки шава дастгириро фаромӯш накунем дастгири аз тарафи шумо бокунем як хабара як чия мефаҳманд фикр мекунам 100% ва билети душанбе москва душанбе ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре боша телефон мекунем иншааллоҳ мегирем барои боваркардагитон раҳмат ака гап нестай боше бениҳоят хирсандем ин бародарам раҳмат мегем ки ба навор гирифтаи содаи вақти хича дареғ надониста ба хотирои шумо боше ака раҳмат ака ҳаматонда ҳурмат боше ака гап нест пешравиро фикр кунед ёдкунӣ падару модару зану фарзанда зинда бошед на самолёт рафт салом алайкум ака абдулло тиҷи ҳамин видеоро агар имконият боса ҳамза партоз бачако бисёр переживат кисан масъалаи ҳамин штраф да ҳамира агар мемонди зур меси ин ҳамиҷа 10 штраф доштум телефон беғарз ау 10 штраф бо кредит гирифтагӣ будам ина гузаштам омам 20 минут пеш биромадум аэропорт уҷа кулоб да ина дирома кулоб да хам медам ҳичи гап нест ама 100% я масъалаи штраф даку ягон гап нест ҳеч ка корат надорад 3 телефон кредит дорӣ 20 000 қарз дорӣ ҳеч ка там мегана ка жуковски пардумома ина таможни турсиярам бо ай тараф биромадем ака зал аждан мерем ина ҷура инҷа ҳеч гап ханес шула ама садай соқ саломат бирем то москвара ина залаш янда калмай